ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки Хонахои Арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо ба ҳари шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем дӯстон. Хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дорем, метавонем ки дар номераи имо ба ҳасаб роя кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ба ҳасабтон подлиса кунем. Марҳамат, рафте. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 9 километр, яъне ки кӯчаи Роғониҳо гуфтагӣ аст, яъне ки маҳаллаи Роғониҳо. Кадоми шакл нафаҳмидем, хитон бо занг зада аниқ мекунем. Хоб заминашон мақсудашон 5 сотик замин аст ки 4 дар хона ки хонаи ду ошӯна аст ки ду дар хонаш уже барои зинда кардан 100% тайёр аст. ду дар дигари бологиш, яъне ки ремонташ нимкор аст ки як иқаш мондаги аст. бадони азиз, об свет пазисияни аст, ошхона баняш дар дуруни ҳамин хона кардаги ки хона ремонти замонави нормални бо ҳамаи шароитош муҳайё аст ки дарахтони мевадиҳанда, яъне гирди хона маҳкам бо ҳамаи шароитош муҳайё аст ки дӯстони фақат медорем зиндагӣ мекунем. Бо нархи $35,000 фурӯхтан мешавад ки боз мегӯяд савдо ва муомилаи хуб мекунем ки хона ду ошӯна аст ки 5 сотик замин дорад ки хона полни худ ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. вариантҳои алишам аст. бадоред ягон квартира ё духонага ё сехонага бошад аз шаҳри Душанбе алишам мешавад. хона, подвал, дегдохона, ошхона ҳамаш қоидави аст ки фақат медорад зиндагӣ ҳамаи шароитош муҳайё, дарахтони мевадиҳанда. дӯстони азиз, ду та рақамошон ҳар душ кор мекунад. ба кадоми шумо агар лозим аст марҳамат метавонед ки дигар маълумотша аз ҳамин рақамошон гиред. фақат лайк монданро фаромӯш накунед ва то охираш тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Қирғизон гуфтагӣ аст. соҳибшон кадоми шакл нафаҳмиде худтон занг зада бо аниқ карда мегирем. хоб заминашон 2 сотик замин аст ки ду дар хона кардаги ки якта калидор ошхона баня чойлоби ангур рӯи ҳавлишон кушод, яъне ки ду дар хонаш уже ҳаст ки барои зиндагӣ кардан 100% гирди хона полни худ маҳкам давроза задаги аст. об сечам аст. хона мега ҳуҷҷатош 100% сарош намега мефурӯшем. бо нархи $11,000 ки боз мегӯяд савдо ва муомилаи хуб мекунем. вариантҳои алишам аст. ягон квартира аз шаҳри ҳамин Ваҳдат бошад мегӯяд ба квартира ҳам алиш мешавад бадрон. ва кадоми шумо агар ҳамин хона ки маъқул бошад ин рақамошон аст, метавонед ки қатишон занг зада дигар маълумотша гирем. дар ин номерошон имо, WhatsApp, Viber ҳамаш пайваст доранд. фақат дӯстон одамони харидор ки беҳуда занг назанед, фақат доми харидор мегӯяд муомилаи хуб дорад. марҳамат, рақамҳои расмияшон аст. имо, WhatsApp дорад, метавонед ки пурра дигар маълумотша гирен. то охираш тамошо кунед. агар шумо хали хонаи фурӯшӣ дошта бошед, хонаи фурӯш дар модан, дар номери имо, WhatsApp роя кунед. фурӯш дар рекламада мемонед. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар поёни корвон гуфтагӣ аст, яъне ки кӯчаи Гаравзавод. ҳамин хеле маълумот аст. дигар маълумотша пурра карда мегирен. якхонага квартира бадрон ки дар 4 ошина қарор дорад 36 квадрати метр ки обсвет да инҷа мегзаронанд, яъне ки хонара мега якхонагаи падъабой тайёр карда метиҳем. уже сохтмонаш дар 5 рафтааст, уже 4 тайёр аст. коробкаш, яъне ки падъабой тайёр карда метиҳанд. якхонага 36 квадрати метр поёни корвон кӯчаи Гаравзавод. бо нархи 120,000 сомонӣ фурӯхтан мешавад ки нашуд арзон кардан ягон чиз гуфтагӣ нест. соҳибшон хай кадомтон ки мехарен марҳамат, дигар маълумотша аз ҳамин рақамҳо гирем. фақат одамони харидор бошад мегӯяд муомила дорад ва духонагашам дорам бадрон. ба шумо ки лозим бошад марҳамат, духонага, якхонага ҳамаш ҳаста, дигар маълумотша гирем. замини фурӯшӣ навзи ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад инам дар шаҳри Ваҳдат аст, дар тарафҳои эстигузор гуфтагӣ аст. тарафҳои эстигузор ман намедонам куҷае, не ки соҳибшон ҳам хеле маълумот пешниҳод кардагӣ ҳастанд ки пеши мактаба мега наздикае. хоб замини холӣ аст ки бо фундаментош кати 6 сотик замин аст. 4 дар хона қати як калидорш дохтага гирди хона, яъне ки маҳкам аст. дар инҷа об свет дорад. замин барои хона кардан бадор ки фундаментош рехтагӣ аст. агар ки шумо хоҳед дар ҳамин фундаменто хона карда метавонед, нахоҳед, яъне ки айсар фундамент ба дили хитон мерезе хона мекунем. бо нархи 65,000 сомонӣ фурӯхтан мешавад ки боз мегӯяд савдо ва муомила мекунем ки дӯстони азиз, хона ҷои нағз да мегӯяд. дар гирди ванаш уже одамо
полни худ зиндагӣ доранд. Боз мегӯяд аз 65,000 сомонӣ боз мегӯяд савдо ҳам дорад, яъне ки муомила мекунем. Маромат хай дигар маълумот пурашад аз ҳамин рақамҳошон гирен. Шумо агар ҳам хали замини фурӯшӣ, хона ё ки квартира, мошин, мағоза, гов, мол чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед бародарон, метавонед ки маълумотҳои пурраша қатъи суратош дар номери имо ба сабр кунед. Мо фурӯшда рекламада мемонем. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 46 микрорайон ки назди балинстаи Истиқлол, яъне ки диагностика, яъне ки тарафҳои раҳи сирк, яъне ки ҳамун тарафда ки ҷои лаби роҳ дай, ҷои беҳтарин да мегӯяд соҳибшон лаби роҳ дай дом. Духонага квартира бардорни азиз дар 6 ошуна қарор дорад. Доми 6 ошуна аст ки дар 6 қарор дорад, яъне ки лифтам дорад мегӯяд соҳибшон 60 квадрати метр дар нуш калонай. Обсвей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон, термиз, кондитсионер, ремонти наза мегӯяд соҳибшон, яъне ки барои зинда кардан 100% омода ва тайёрай. Дар поини дом мегӯяд мағоза, аптека, ҳамин хел чизои лозим ҳастай. Усушда мегӯяд, яъне ки наздикишда балинстаи Истиқлол ҳам ҳаст бародарон. Хай бо дигар маълумотша мегирем. Бо нархи 300,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегӯяд арзон ва муомилаи хуб мекунем ки отопление ҳамаш қоидави холодильник дорад. Дӯстони срочно мегӯяд, яъне ки сум дар кора, яъне ки бо арзон мекунем, мега аввал бе квартира бинем, мега ҷош точкаи зура, мега боз муомила мекунем. Хоб рақамҳош омодаги аст, маърамат занг занед, дигар маълумот пураша аз ҳамин соҳибашон гирем. Фақат лайка фаромӯш накунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри бохтар, дар шаҳри қурғонтепа, яъне ки дар ноҳияи Навобод гуфтагӣ аст, ориентир, яъне ки пеши МЧС. хай кадомтон ки нафаҳмидед, дигар маълумотша мегирем. пеши кӯчаи Тоҷикобод гуфтагӣ аст бародарон, яъне ки маълумотш бисёри бадай, мо ҳамаша гуфта наметавонем ки шаҳри бохтар да опишем. хоб заминашон мегӯяд 14 сотик замин аст ки 4 дар хона кардагӣ тайёра ки яктак калидор, баня, ошхона, ҳаммом, дегдонхона, алохона, чойлуби ангур, гирди хона маҳкам, обсвет ҳамаш қоидавӣ аст. дӯстон ки яъне ремонти средня барои зинда кардан 100% омода ва тайёра. бо нархи 280,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегӯяд муомила ва савдо мекунем. дӯстон, яъне ки кадоме ки мехарад қатъишон савдо мешавад. ҳамин хонае ки мо муҳандиси фурӯшда муомила дорад ки 280,000 сомонӣ бардорон. маърамат хай кадомтон ки маъқул карда бошед, ягон маълумотша хоҳем фаҳмидан, занг занед, дигар маълумотша гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстони азиз, инам қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар райони Шоҳмансур гуфтагӣ аст, кӯчаи Назаршоев 265. ҳамин хел маълумот аст, яъне ки канечкаи 14 ва 16 мешавад. ҳаминҷода квартира қарор дорад. агар ягон ҷоша ки нафаҳмидед, хай алоқа мегиред, қатъишон бо мепурсем. духонага квартира аст бародарон, дар дуюм ошуна қарор дорад. 51 квадрати метр ки обсвей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз ва балкони калона мегӯяд дорад ки духонага қатъи балконош бародарон азиз. средни ремонт барои зинда кардан мегӯяд 100% омода ва тайёрай. бо нархи 186,500 сомонӣ, яъне ки фурӯхта мешавад. ҳамин нархша соҳибшон ҳам хали нарх мондаган бародарон. ин нарх ҳам омодагӣ нест, боз мегӯяд ҳамирам камтар дигар савдо ва муомилаи духонага квартира бародарон. ба кадоми шумо ягон маълумот ки фаҳмон набошад, ки агар хоҳед харидан аниқ дошта бошем, пули тайёр, ина метавонед ки дар рақамҳои поёмда занг занем, бештар маълумотша гирем. фақат лайк мондан ва канали моро подписка кардан фаромӯш накунед. раҳмат барои дастгириётон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Варзоб, дар пеши гес гуфтагӣ аст. хонаи дуошина аст ки средни ремонт дорад. хоб маҳсулоти заминашон 6 сотик замин аст ки 4 дар хона кардаги хона, яъне ки средни ремонт дорад. ремонти пурраи 100% нест ки барои зиндагӣ хай мешавад. временка, баня, ошхонашам ҳаст. дӯстон ки обсвет дорад ва дарахтони мевадиҳандаи ҳар гуна дарахтони мевадиҳандае ки уже мева метиҳанд. бо нархи 160,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегӯяд савдо ва муомила мекунем. деҳаи ҷангалак гуфтагӣ аст, яъне ки варзоб деҳаи ҷангалак. хай бо дигар маълумот пураша аз ҳамин рақамҳошон мегирен. агар шумо ҳамин хел хонаи фурӯшии замин, квартира, мошин, мағоза, гов, мол чизе ки барои фурӯхтан дошта бошем, дӯстони азиз, метавонед ки маълумоти пураша қатъи суратош дар номери имо ё ки ватсап рӯй кунем. мо дар видео оянда фурӯшда реклама мемонем. фақат аз шумо такрора мегӯем ки лайк мондана фаромӯш накунед. раҳмат барои дастгиритон. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Сино гуфтагӣ аст, соҳибшон тарафҳои политехнику пеши пахтазанак. ҳамин хел маълумот аст. хоб духонага квартира аст бародарон, дар 4 ошуна қарор дорад. доми 4 ошуна аст ки дар 4 47 квадрати метр ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, канализатсия ҳамаш ҳаст.
мега обсуд мега позитивни ҳаста мега сӯбшо ремонти евроремонт кардагия мегад хона яъне ки 100% мега фақат метавонем зиндагӣ мекунем. Бо нархи 230,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегад савдо ва муомила мекунем дар назди квартира кадоме ки мехарад муомила дорад бардорон. Ба кадоме шумо агарам хе квартира ки лозим аст агар харидор ки бошед маромат рақамошон дар поини видео мондага аст метавонед ки дигар маълумот гирем муомилаш ҳамаш дар назди ҳамин квартира мекунем. Агар дӯстони азиз фақат аз шумо хоҳиш ки лайкотона фаромӯш накунед. Агар шумо ҳамин хел квартира фурӯшӣ дошта бошед хоҳем реклама дамодан дар номери имо васаб рӯй кунем дар видеои оянда фурӯш да реклама дамем то охираш тамошо кунем. квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 33 микрорайон гуфтагааст лаби роҳда қарор дорад. Як хонага квартира аст бардорон дар 6 ошина қарор дорад. доми 9 ошина аст ки дар 6-маш қарор дорад. об свет мега дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом 50 квадрати метр дарнуш яъне ки лифт ҳам мега дорад. лифташ 100% кор мекунад. ремонташ ремонти хубе барои зинда кардан 100% мешавад. як хонага дар 6 ошина 50 квадрати метр об свет ошхона ҳоҷатхона ҳаммом яъне ки ҳамаш кор мекунад қатъи ванна пана ва термикс. бо нархи 280,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегад муомила ва савдо ҳам дорад. мегад тоқа вариантҳои сум яъне ки алиша нагуфта фақат вариантҳои сум катая муомила ва савдош мегад дар назди квартира мекунем бардорон. ба кадоми шумо агарам хе квартира ки маъқул боша агар вариант доред ки мехарем маромат дигар маълумотша аз ҳамин рақамҳо гирен. шумо агарам хали квартираи фурӯши дар шаҳри Душанбе дошта бошед ки хонаи заминӣ ёки замини холӣ ёки мошин мағоза чиз дошта бошед барои фурӯхтан метавонед ки роҳӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯш да рекламада мемонем. квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Зарафшон. дӯстони азиз ки пеши посолствои Америка гуфтагааст соҳибшон хайбо кадоме шакл нафаҳмед худатон аниқада мегирен. духонага квартира аст дар 18 ошина қарор дорад. доми 20 ошина аст ки дар 18-маш қарор дорад. лифт ҳам аст обсвет дорад ошхона ҳоҷатхона балкон 44 квадрати метр ки ҳамаш қоидави ремонти нав яъне замонави евроремонт кардагия мегад. соҳибшон мегад квартира тозак ҷои нағза мегад лаби роҳ да наздикиш да ҳамихел чизои лозими мағоза ҳамихел чизои даркорӣ ҳастай. нархаш 230,000 сомонӣ ки боз мегад савдо ва муомила мекунем мегад дар назди квартира яъне ки савдо кадам меш аввал биен мегад бинен мега маъқултон шава мега ба савдо мекунем 230,000 сомонӣ нархаш бардорон. маълумот хайди дигар маълумот пураша аз рақамҳои поён мода гирем. сунати як бор дигар агар такрор шава лайкотона мондан гирем ва яъне ки видеонавори моро дар WhatsApp имото позиция кунен. шумо агар хонаи фурӯши замин ёки замини холӣ квартира мошин мағоза гов мо чиз дошта бошед барои реклама бардорон метавонед ки маълумотои пурраша қатъи суратҳои оригиналаш дар номери имо WhatsApp роҳӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯш да рекламада мемонем бардорон. ин буд 12 хонаи фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо. то видеои боздид.